русия якбора қарори истирдоди чор шаҳрванди тоҷикистонро ки дар кишвари зодгоҳашон ба ҷиноятҳои сангин айбдор мешаванд баровард маркази матбуоти додситонии кӯлли русия гуфт ки ин чор нафарро рӯзи панҷуи июн таҳти камвои махсус ба тоҷикистон мебаранд яке аз истирдодшудаҳо зиёратшо хушвахтов аст ки дар панҷ куштор дар солҳои ҷанги шаҳрвандӣ айбдор мешавад бино ба фарзияи мақомот хушвахтов моҳи октябри соли ҳазору нусад наводафт در نویه پنج ویلات خطلان بر اساس مسئلات پیشکی با شخصان دیگر با مقصد روپوش کردن یک جنایت دیگر با یک منزل عمله کرده سایب را با دو فرزندش کشتند. هفته بعد می افزاد دوستانه کل روسیه زیارتشو خوشوقتوف با شریکانش باز یک مرد دیگر را همراه امسرش برقصد کشتند. استرداد شده دیگر انوشیروان احمد علیف бино ба иттилои расмии додситонии кулли русия ба он айбдор мешавад ки моҳи августи соли д016 талош кардааст то шаҳрвандони тоҷикро барои пайвастан ба сафи гурӯҳҳои силоҳба даст ва иштирок дар задухурдҳои мусаллаҳона дар кишвари дигар аз тарафи созмони ифротию террористӣ ҷалб кунад чунин таъбирро мақомот маъмулан нисбат ба онҳо истифода мебаранд ки барои доиш кор мекунанд шуҳрат ашуров истирдодшудаи сеюм ба он айбдор мешавад ки моҳи майи соли дуазру7бда бо маслиҳяти пешакӣ бо шахсони дигар ба як шаҳрванди тоҷикистон бо корду табар осеби вазнини ҷисмонӣ расонидааст беруз исмоилов бошад барои он таҳти ҷустуҷӯ қарор гирифтааст ки баъди гузаштан аз комиссияи тиббӣ худсарона аз бинои комиссарияти арбӣ гурехта аз хизмати арбӣ сарпечӣ кардааст ва ҳоло ҳамчун дизертир ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад бе рӯз ба русия фирор кард вале хати ҷустуҷӯяш то ба ин ҷо расид ва акнун ӯро таҳти комвойпас мефиристанд маркази матбуоти додситонии кули русия гуфт қарори истердоди ин чор шаҳрванди тоҷикистон бар асари дархости додситонии кӯли тоҷикистон сурат гирифта бо шарофати кори муназзами мақомоти додситонии русия ва ҳамкории зичи мақомоти салоҳиятдори тоҷикистон муяссар шуд ки нисбат ба ҳамаи ин чор қазия қарори мусбат дар мавриди истирдод қабул карда шавад назари худи истирдодшудаҳо дар мавриди ин иттиҳомот дастрас нест